салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳамавақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва боварӣ доред. Хубе, иншаллоҳ ҳар яки шумо як чандин муддат чид бигем видеоро накардем ва дар ин навор хостем шумода маълумот расонем барои қонуне ки аз 1 сентябр ба кор медарад барои регистратсия, барои патент ки як каме дигаргуниҳо ворид шидагиай донистанатон хубтар ва беҳтарин ай. нафарҳое ки тамошо дорем, лайк ва нафарҳое ки обуна шидаги нестед, ҳатман обуна шавен, наворам паҳн кунед то ки дигарҳо хабардор шавад, миннатдор мешем ва дигарҳо ҳам хабардор мешавад. хубтар бигем. Ногуфта намонад, нафарҳоеда ки билети ҳавопаймои кадом шаҳр ба кадом шаҳре ки дар кор мешавад номер мемонум, танҳо дар WhatsApp метавонед ки нархи наво пурсон шавен ва бе ташвиш ба дили пур харидорӣ кунед. Номерҳода фақат барои билет нависем, беҳтарин мешавад. Саволҳо бошад дар комментарияи видео нависед, ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. ва мефаҳмонед шумода ай қонун. варақаи қонуне ки ба имзо расидагиай ман дар телеграм канал мондагим, шумо ҳам метавонед ки дар роин хонед телеграм канала ссилкаша ман дар комментарияи ҳамин видео мемонам. хоб метавонед ки дар омада пура хонеша вақтидон боша оди карда мефаҳмонам. хоб аз 1 сентябр чӣ дигаргуниҳо мешавад ки танҳо Москва, Московский областда, дигар шаҳрҳо чӣ хеле ки буд ҳама хел бигем. хоб ҳар як нафар метавонад ки ба тариқи телефон, ба тариқи приложенияи телефонӣ регистратсия кунад худша, яъне ки хубиёш чие ки посредник дар кор намешавад ва дилтон пурае ки дар ба задани ҳастай. хоб ба тариқи ин приложения шумо регистратсия мекунед, ҳуҷҷатҳотонро роӣ мекунед, даниётонро иҷозат метиҳед барои обработка ва ҷое ки зиндагӣ мекунед менависед. фақат ай шумо чӣ ки приложения нигоҳ карда меистед ки геолокатсиятон гирён бошад, подтверждение пурсад, подтвердид мекунед ва бе ташвиш мекардем, барои ки ҷадам гуфта шудагиай ки агар муддати 3 рӯз беаҳамиятӣ кунед ё ки геолокатсиятон куштагӣ бошад, метавонад ки ай регистратсия снимат кунад. вақте ки ай регистратсия гиранд дар реестр меғалтем, баъдан видварение ё депортатсия карданашон мумкин ай. дигаре шуда то дилтон пурае ки мегем дар ба задани ҳаст, пул расход намекунед. ира ҳамчун эксперимент аз 1 сентябри 2025 то 1 сентябри 2029 бигем ҳам рафтан мегирад. баъдан бинад ки хуб натиҷа додааста дар дигар шаҳрҳо ҳам паҳн мекунанд. нафарҳое ки айни замон регистратсия дорен то тамом шиданша бе ташвиш ба ҳамин регистратсиятон гашта метавонед, вале баъд аз тамом шиданаш 30 рӯз вақт дорен бояд ки ба приложения регистратсия кунед. нафарҳое ки надорен аз 1 сентябр 90 рӯз муҳлат дорен ки ба тариқи приложения регистратсия кунем бигем. ва инҷа як чандин нафарҳо ҳам пурсидем ки мисол аз 1 сентябр мешавад ки чӣ гуна ки айни замон регистратсия мекунед ҳамин гуна мардум кунанд ки не меган аз 1 сентябр бигем ба приложения ҳатмӣ ай. умедворем ки фаҳмонда тонистагем, ягон ҷойша ки хуб нафаҳмонда бошем ё ки ягон дигаргуниҳо шавад ҳолатҳое ба мардума дар наворҳои оянда мефаҳмонем. саволҳотонро дар комментария нависед. ва масъалаи дигар патент ки чӣ гуна ки медонед ба як патент мисол ай Москваро бигирен, дар Москва кор карда мешавад, ай областро гирен дар Московский област, аз 1 сентябр Московский областам бошад дар Москва кор карда мешавад, Москварам бошад дар Московский област, ё ки Санкт Петербург бошад дар Ленинградский област, ё ки Ленинградский област бошад дар Санкт Петербург, яъне ҳар дуи шаҳрҳо як мешавад, ба як патент кор карда мешавад. фақат кордиҳанда бояд ки дар ҳар дуи шаҳр уведомление подават кунад, мвд-да тамом. қонун дар бораи ҳамаи ду тайп бигем регистратсия ва патент барои мигратсиони карта ҳам худам маълумот мерасонам ки нафарҳое ки дар мигратсиони картатон учоба ё ки частни хат кашидаген метавонед ки ба ҳаваи патента супорен. чӣ гуна ки пеш меомадан дар аэропорт баъзе ҳолатҳое мешид ки ба хатогӣ, ҳолатҳое мешид ки мебаромадан барои патента подават кардан бо граница гузаштаншон дар кор мешид, айни замон намешавад. чие ки бошад дар мигратсиони картатон шумо ба ҳаваи патента супоридан метавонед ки фикр мекунам хубтарин ва беҳтарин ай. ҳамчунин қонуни 1126 аз ёд намебарорем нафарҳое ки чандин муддатам беҳуҷҷат бошен то 10 сентябра вақт ай. хубтаре равен, ҳуҷҷатҳотонро супорем, баъд аз вай намешавад бигем ишам беаҳамиятӣ намекунем. ҳамин қадар маълумот. раҳмат ки наворро то охирша тамошо кардед. миннатдорум ай ҳаматон бошед.